салому дуруд дӯстонам. Марди бехтарин кист? бародари ҷоням, марди бехтарин чил хислат дорад? хислати аввал, оилаашро дӯст медорад. шахсияти сиёсатдор мебошад. камгапу пурандеш мебошад. сираш пӯшидааст. обрӯи эътибор дорад. суханаш дар оила қонун аст. ёбандаю копанда бошад. пулҳавасу хиёнаткор написандад. мададгору ҳоҷатбарор аст. вафодору мушфиқ аст. вақти холиашро бисёртар бо оила мегузаронад. оварагардию машруботро дӯст намедорад. рафтору кирдораш намуна аст. нисбати оила бепарво нест. қавлу амалаш якто аст. шахси худкору ҳамкор аст. шоистаи дили зан бошад. фарзанддӯстор, фарзандпарвар бошад. доную донишманд аст. бисёр медонаду кам мегӯяд. хислати бистум ба падару модари занаш намуна аст. худнамою ҳавобаландиро дӯст намедорад. танбалию одамфиребиро намеписандад. одамшиносу одамдӯст аст. бадҷаҳлу бадрафтор нест. кӯчаханду хонагирё нест. зани худро аз дигар занҳо боло медонад. муҳтоҷи молу пули зан нест. хонаю дари обод дорад. ақлу иродаи мустаҳкам дорад. нотарсу далер аст. хайрхоҳу дасткушод аст. нисбати падару модар меҳрубон аст. дӯстпарвару меҳмондӯст аст. худотарсу боинсоф аст. хислати 35 барои тарбияи фарзанд вақт ҷудо мекунад. аз хониш ва рафтори фарзандон бепарво нест. бо фарзанду занаш хушмуомила аст. раҳмдилу нозпарвар аст. нисбати ба калонсолон меҳрубон аст. хислати 40 бошад ба пулу мол дода намешавад. бародарам, ба худат савол деҳ. оё ин хислатҳо дар ту дида мешавад ё не? бародари ҷоням, марди бехтарин.